салом ба кулли дунё аз тоҷикистони офтобрӯяи мо. Хорзабонон рӯи дунё, миллати азизон, ба ҳақм догу бошед. Мардуми Тоҷикистон сафари дури дароз дорем, сафари тӯлонӣ дорем. Меброем акаин омадем пеши бобомон, пеши Исмоили Сомон як дуои нек мегирему. Шумо догу бошен. Ман рости гап худам танҳоим, ҳеҷ вақт ман танҳо ҳис намекунам. Якамш ки бо мо Худо ҳаст, бо ҳар яки мо шумо Худо ҳаст. ва дуюм, шумо тарафдорои ман, шумо подписчикои ман, шумо бародарои ман ҳастину. Ман танҳо нестам. Меброем, сафар мекунем ҳай Тоҷикистон. ҳамин тоҷикоям матал дорам. Мега ай одами бекор Худо безор. Ман бекор истода наметавонам бародарам. Меброем сафар. Куҷое ки Худованд насиб мо гардонда боша ҳамуҷа мерем. Худам дилам мегӯяд ки Афғонистон ҳам тарафҳои Паншер ва ҳамуҷо барем. ҳозираш рост ба фикрам ки Ӯзбекистонда насиб бо мехӯрем, Худо насиб кунад. Ӯзбекистон мерем, иншоллоҳи таоло бо мебинем бародарои азиз. Бошава тарафҳои Афғонистон мегзарем, ҳамон то мехӯрем Хитояй, Чинай, куҷое боша Ҳиндустонай. Куҷое ки Худованд насиб мо гардонда боша ҳамуҷа бару паро бо мехӯрем. Ҳамин шумо бошен дар бари мо. Худованд худаш тавори мекунад ки як ҷо на як ҷо барем мо тамошо кунем. Мега ай ҷаҳон хурдада ҷаҳондида бош. ҳамин матал шиёри мо чӣ гуфтем бародаро? Як ҷо ай ҷаҳон хурдада ҷаҳондида меша. ҳамин қасол хурданои ман кардам. Чӣ бигум дига хати ҳама калону майда шиштам хурдам. Ягон кас мегӯяд ки ҳам дӯстмурод хурдае. Бо ҳамон харобум, бо ҳамон барои ҳамин ха ҷаҳонро мебинем бародаро. Як ҷоя тамошо мекунем. Ман шумода ваъда мекунам, аввалаш Худо хирш Худо ки ҷое ки надидаем ҳамунҷоро мерем тамошо мекунем. Фақат Худованд тану ҷони солим омбата, Худованд умри дароз омбата, ҳама ҷоша мерем тамошо мекунему, мебинем. Шумо дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. мо ина сафар аз ҳар кардем бародаро, ина субкупасини гирифтему, меброем. Худо насиб кунад. Як ҷоя тамошо мекунем. Худованд ёру мадад бурд. Рафтем. Хай Тоҷикистони азизон, душанбе. Хай то Худованд насиб гардону то гашт омадан. Душанбе, шаҳри дилҳо, шаҳри гулҳо. Хай намош. Ина дӯстони азиз, тамоми бузурго, тамоми устодо, тамоми гузаштаҳо ина дар ватани мо. мо майда Худо насиб кунад, ба фикрам ки ро ба сӯи Панҷакен мегирем, ба Панҷакен хат мерем. Худо насиб кунад. Худо насиб ина ҳама устодо, бузурго, иштирокчиёи ҷамъи бузурги ватанӣ ҳама дар анҷа ҳаст. вақти сарбаланду хоноргоҳ бошед, рафтан мегирем. сафари мо давом дорад. Фақат шумо дуогӯ бошед. модарои сафед шумода барори кор дӯстони азиз. ва иншолло ки Худованд розӣ боша дар Ӯзбекистон бо мехӯрем. мо ина бромадем раҳда барори кортон раи сафед мода.